Лайка бизан, ки даромади яка. Салом алейкум ҳама каса. Оҳ, 14 нафар. Хуш омадед, ҳама каса. Чӣ нависта? 11 нафар, ҳама каса хуш омадем ку. Алейкум ассалом. Салом алейкум, ака, сӯзи хубӣ? Салом алейкум, брат. Алейкум ассалом. Алейкум бассалом, алейкум бассалом. Лайк билсиндим. Оҳ, 40 нафар шуд. Лайк билсиндимиш чи, ака? نگاهم کن. Оҳ. Чор нафар лайк задам, лайка бизане, бародаро. Лайка бизане. Тап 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 тап. Ҳамин се чор бор экрана биза, лайк мешавад. Поделиться ш кунед. Поделиться, поделиться. صدای Ромал Геевич. Чӣ мегӯянд ё? Ты купил велик на лето, чтобы на работу ходить. Что это означает? Какой велик? Я у меня велика нету вообще. Что за велик? 45 нафар лайк. Ты купил велик, говорит, что говорит? Бародарам, каса бизанед лайк, ҳами як ҷамъ гирд шава ҳама. О, ҳама, о. Ҳама англисӣ нависед. Инҷа вообще ягон тоҷик ҳастай? Ҳама англисӣ нависед. Ягон тоҷик ҳаст ҳамиҷа? Гӯя ҳе бигӯен? У него природные валенки. Э, братья, я э, вообще ҳамиҷа ягон тоҷик ҳаст? Ҳама маро англисӣ урусӣ нависесай? Боша ҳамиҷа ягон тоҷик. Ха-ха-ха, Александр маро ба тоҷикӣ фаҳмид, хандид. Салому алейкум, привет. Ва алейкум ассалом. Ҳаста якто нимта. Эй, якта нимта. Эй, якта нимта будай ку. Нимташ не, якта якта. Созен, хубем, бародаро, хуш омадем ба канали мо. Ребята, э, брат, бой кай сар мешавад? Бой. Ман на бой мезанам, на бойзанам, намедонам, брат. Салом алейкум, алейкум салом, бародарое ки бой тамошо мекунед, ҳамун интернета бубинед, чӣ ҳаста, э, нишон додагия ки кадом соат дай дастгирӣ кунед бачаҳакоро охӣ. Кадом ёз меравам, мезанам. 51 нафар, хуш омадем. Саломат бошӣ, брат, худат созӣ? Мешава, алҳамдулилло. Шумо созем, брат? Салому алейкум, братья, которые здесь есть. Чо гайт, ага? Ягон гап нест, тишина. Ҳама бойдай тоҷико. Тоҷико ҳама бойдан. Нашидеса чӣ ба намедонам. Хай, ташаккур, брат. Гап нест, саломат бошӣ. Аввалин дараҷа ба бародарои тоҷик бурдборӣ. Брат, передай привет Катибасу. Я не знаю, это что означает. Катибаса что такое? Что означает Катибаса? Это что такое? Братаны, братаны. Бародаро, лайк бизанед, лайк. Иброҳим чара мешиноси, брат? Не, намешиносам. Мумкин бишиносам, хе. Бинум, бишиносам, а так намешиносам. Бародарое ки инҷо омадем. Ой. Мегӯянд ки э бача, иш байрақи Индияро гирифта, индейцҳоам ҳамиҷа даен шумо. Индия, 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 Индия. О, бигирега, Индия. Бародару, э бародарҳо. Вай, бля. Иҷа, иҷа дарова горилла. Вы не богат, не идите зу. Бра, керм мурда. Коля, муша керм дарожат. Паданалат, мара чӣ ба ҳақорат мекунӣ охӣ? Ҳайвони чӣ ту? Бе ҳеҷ барои чӣ мара ҳақорат мекунӣ, долбоёб? Ты же вроде не ебанутый. Вроде я бо механдӣ, ҳақорат мекунам, дар ҳақоратат механдӣ, долбоёб. Ты на каком говоришь? Я на своем. Ты на каком говоришь? Я на своем разговариваю, на своем. Иш арабӣ нависем, брат, я тебя не понимаю, ты чё там пишешь? Вот это я не понимаю вас. Лайки, лайки, лайки. Салом алейкум, чӣ набо шумо? Ва алейкум ассалом. Шумо созен, хубен? Бародаро, ай ҳамат хоҳиш, лайка бизанем, поделиться кунен. Ты ишак, ты ебанашка, иди отсюда, сейчас тебя заблокирую, бля. Ты черт ебаный, блядь. Давайте, ребята, лайким, да? Сидишь, блядь. Сам ты ишак, бля. Я твоя жена. Эй, иди нахуй отсюда, блядь, ты черт конченый, блядь. Долбоёб, блядь. Нахрен ты в общество вообще не нужен, блядь. Сидишь, блядь. Блядь, сидишь там людей, блядь. Семью задеваешь. Ты чё за мужик, бля? Аккуратно. Ҳақорат кардеси, ака, дар поён ҳақорат дорад. Чӣ бина? О, ина, вайш буд кад ина иша. Э, хохол ебаная, иди нахуй отсюда, бля, конченый, бля, хохол. Временно. Тебе, бля, 24 часа нахуй за. Хохлы ебанышки, блядь. Ебало закрыли, нахуй отсюда пошли. Хуш омадед, ман медонам, Фарғона. Зинда бошӣ, Фарғона. Давайте, ребята, поделимся, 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 давайте. Мужик, когда где-нибудь сидит, просто так человека не задевает. Там внизу сидит, пишет: я твой маму, я твой папу, я твой этот. Ты чё за тряпка, блядь? Алейкум ассалом, ака. Я уверена, эй, я уверена. Я уверена, ты в лицо мне это не можешь говорить, потому что ты черт трусливый, блядь. Вроде я тебя знать не знаю, я тебя вообще нигде не ругал, не матюкал. Ты сидишь, сидишь здесь, мне ругаешь. Секрет. Ассалому алайкум, акаҷон, эфир сустай ку? О, эфир сустай. Акаҷон, дар ки? Для набора аймаево. Магазини моево. Май. 1300. Шом дошта бошам кори. Шинохти Ҷаҳонгир Цезе? Нашинохтум. Биё, 25 нафар. Лайк. Не. Дорум ишам. Ишам 1300. Акаҷон, кал. Ман кал нестам, ман мӯ дорум, долбоёб. Долбоёб. Кия сирх. Кия сирх. Кия сирх. А? Производство ӯро туркҳо мекунанд, не ки арабо мекунанд дар Догистон. Кияи сирх. Кияи сирх кияй? Маем авлод. Авлод. Маем э авлод. Ки ту? Ту ном надорӣ? Баъдан фақат кияй ному чия? Чӣ гапа, акҷон, ман нав дуромадум, бифаҳмам. Иҷада ҷура ҳичи гап нест. Иҷада кадом шахсиҳое ки проблема доранд, доруво дорем инаҳа, доруво дидӣ, доруво дорем. Дух дорем. Уна подаркаҳо дорем, дорувои ҳарнамуда дорем ина. Дил, дарди дил. Дору для сердца. Ава для сердца ҳаста. Для сердца дорем, брат. Икея. Ҷаҳонгир, Ҷаҳонгир, Ҷаҳонгири кал, Ҷаҳонгири калӣ. Доставка Крым. О, кал бугӯ, мара кал нагӯ, ма дига кал нестам. Ман мӯ дорум, брат, дидӣ, мӯ часпондам, мӯ бировардам. Нигоҳ, о, часпондум, ака, дар ҳамиҷа. Оли вы цыган? Не, я ҷугӣ. О, ина баланд шуда, ина, ака. Як бор пастиш кардам, на 15 рӯз шуд. Ну, смотря ай сарай чанд дона мечаспонам. Ку хеле кохи хам ку де таб мешавад, 150 мешавад. Люди, да, вы, да, 150 сом. Ҳо, ҷугӣ, конечно. Чӣ? Э, чарпаскини иҷа онаш обара 3000 яка. О, ба худо. О. Майли, биё, акаҷон. Реал. Алё. Ҳеҷ не, сози хуби, брат. Не, ке муслим блогер? Шиносай чото. Мешиносмиш, я бача, я бача, бични. Аҳа. Охир зибес мара гӯш ку, чанд? Чанд ҳазор? Ана бара ҳамон мегмуд, ки ака, че ма 4-5 ҳазор жилет кардан, ҳамиҷа қатъи ё чақчақ мекунем, мегирем, метемад. Ҳо. Тамом, ҳозир ман клиентма ҷавоб ту мерам, ҳам кора мекунам. Хорошо, гап нест. Доруи дарди дил, ҳо, доруи дарди дил ҳастай. Ҳо, доруи дарди. Тоҷикӣ медонӣ? Медонам, о. Ҳамин номо чия тра? Дилором ном дорад, Дилором хундаяй номот, хундаяй номот, чияй тра? Нанавис ҳарчи, охи, что такое Ҷамшуд Равшан? Ҷамшуд Равшан это твои дядя, твой племянник. Иди отсюда. Пошел. Вон, о, акаҷон. Для веса, для набора вес. Ки метраш? Нигоҳ, ин ҳастай, ин ҳастай. Ай хурдагия, ин ай. Ин самимона мегӯянд, ин барои набор веса, ин барои занако. Барои занако ина. Занаки гурда дар мекунад. Барои гурда чӣ мекунад? Гурда. Гурда, гурда. гурда. چیز که بوده جمع شده تا دیگه می‌برد. Ай мегириш, ай мегириш. Ай точка барои гурда мегириш, баъд вес барои вес. İşliyor çıkar, işliyor, işliyor. Buradan mesela tamam. Ben 5 yaptım. Ben pul çıkar. میگه یه هفته یه هفته بعد یه не дора ки бог ду босаву шаш ҳафт буд. Значит, ти вот в чем проблема? 100% як як курсаш як банка то се то се не боз як мара фарқ надорад, баъд рафтан. Ну, боз боз як استفاده برای کبینه چی رو Здорово, счастья. Лабака. Чира? Не, не, ним соат пеш ай хӯрок. Ним соат пеш ай хӯрок. Гурдара мехӯред? Я саат, я ҳафта, саат баъд пеш. Баъд я ҳафта, як саат, мехӯрӣ. Ина сафар ягонаи бехӯрӣ як ҳафта. Баъд як ҳафта саҳар мехӯрӣ, обед мехӯрӣ, шав намехӯрӣ. Чанда дона? 30 та. 30 дона дора? 30 дона дора? Но як курсиш се. Боз як бар мехӯрам. Результат будет. Уже результат ки допустим, 3-4 кило вазн мекунам, значит, Аввал як ҳафта мехӯрам як донаи. Як донаи ҳафт саҳар хоб хести якта мехӯрӣ. Баъд завтрак мечинӣ, баъд ним соат гурдата мехӯрӣ. Гурдара гурдара чӣ мехӯрӣ? Хӯшта чӣ? Тамом, ошча. Хӯшча. Обед бегам ним соат пеша. Саҳар саҳар обед бегам мехӯрӣ. Гурдара саҳар як хӯшчаи майда як кусаро мегошта. Саҳар мехӯрӣ, обед мехӯрӣ, бегам мехӯрӣ. Короче, то тамошо мехӯрӣ, результатам мефаҳмӣ, ки камака ҷон гирифтӣ, гурдот қарор кард, бо меояд, бо мегирӣ. Се се як курс мешавиш, се банка гурдаро. Сета. Сета ай як рӯз. Як як бор мена мехӯри, 30 дона дорад. Значит, 7 донаша дар 7 рӯз рафта мехӯри. 13 тагаш намеёд. 13 тагаш таи бихӯри агар. 13 таи 30 дорад. 23 донаи дигар. Се дона агар дутаи бихӯрад, 10 рӯз дига мехӯрад. Мешавад 12 ва 7 рӯз, мешавад 19 рӯз. Яъне 20 рӯз мешавад. 20 рӯз ҳамин бодом як бор гирифтагӣ 20 рӯза мерасад, не ҳасту? О, агар яктаи бихӯра, ака, не, яктаи бихӯра, яктаи бихӯра, ози агар, допустим, якум бурад, яктаи бихӯра, не, яктаи бихӯра 15 рӯз мебарад. Ҳозир агар дутаи, яктаи бихӯра 30 рӯз мебарад, дутаи бихӯра 15 рӯз мебарад. В данный момент ози саҳар яктаи мехӯра 7 рӯз, баъди мондагиша дутаи мехӯра, где-то 12 рӯзам қа мебарад. 12, 15 рӯз мешавад, на? 12, 15 рӯз истифода мебарӣ. А? Короче, ира бигирем банкар 12. Мумкин. Патоген чисто хопа. Yo misplaced que se interesan. Sí, no, no, 250 рубл с вас. Гап нест. Бо чӣ? Я лайк бзанем охи. Ай, у. Лайк, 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 лайк бошин, лайк бошин. Салом, алейкум ва салом. Вах, хушрӯ шудем неки. Тоза шуд. Вах, хушрӯ шудем. Вах. Ман ака Олим аз Бухоро, шумо аз надо. Аз куҷо? Ман аз Тоҷикистон. Ман аз Тоҷикистон, бародар. Ман Тоҷикистон мешавам. Шумо ки мешавед? Ҷа англисиам навистесиям. Чун чӣ навистесиям, ба худое. Ҳақ аст туро. Ту бовар накунӣ. Салом алейкум ба салом. На, ма салом. Шумо созем, тинҷем? Созиши Барои чӣ? Худишта. Маҳзун шампуна. Барои чой. Чой. Соли бад нест. Чӣ мереза кам? Чӣ на шампун мекунад, баъд мекунад. Баъд шампун такунед. Иш шампун 1000 сума, иш 30 сума, иш 100 сума. 500 сума. Категория чизе категория гемискали хопа да. Ака, ай куҷои Тоҷикистон? Ай Душанбе? Ай Душанбе, Душанбе. Барои меомад? Астрахандроз. Ина нигоҳ кардам. Айна айна ёд дорам. Айн дорам. Айна ёд дорам дуввуми маза. Инамшам дуввуми маза. Ина марокканский ака. Шашими маза. Ира шашими маза. 5000. Яхши. Касе ки албатта берун рафтааст, ба қадри ватанашон мерасад. Яке зиндагӣ пасту баландӣ дорад. Хуб, ака, ура гирифтем, буд чира гирифтӣ, карта қати мешавад, не ака? Перевод. Перевод кунам? Яъне перевод. Чанд сума? 1300 сомон, ҳеҷ 2000. 3300. 10,000? 10,000, 10,000 не. Фаҳмидум, 800 гуфтӣ. Не, он овай. Он овай. Он овай. 300. О. 185, 349, 66, 22. 66. 22. Слева? О. 3200. Беҳтарин духи, ака. Хуб, худованд нигаҳбон бошад. Саломат бош, ака, хуш омадӣ. Саломат бош. 500. Да, ты забрался. Это капли специально для роста ресниц. Нет, нет у меня такого. Нет. Спасибо. Ассалому алайкум, бародаро, созен, хубен, саломатӣ хуб, бародаро. Сервиси бачаҳои хидмат тоҷикӣ, масалан, ако ҳама тоҷико кор мекунанд, масалан, мотор, ходовой, масла, чизе ки боша, масалан, бачаҳои хидмат хидӣ бо нархи дастрас. Масалан, агар номерои телефона мемонем ҳамҷа, занг бизанед, местоположениеша мемонем. Что? Дуруст, ҷон, бача. Ман намедонам, ту чӣ мегӯӣ. Инави реп ҳарома. Любой хе доказатон мекунем, реп ҳаром. Ҳам репхонитон айсартон сабил бумона, дар кор нест. Ҳамои рептон нахонед. Ай саатон сабили саатон бумона. Чӣ Шони МС, чӣ Ралики, ҳамата гуфтесм, реперисто, ҳамата гуфтесм, ай саатон сабили саатон мона репото. Нигоҳ кунед, як чито мегум, реперисто. Ин ҳами реп ҳаромай. Любой хе доказатон мекунем, реп ҳаром. Ҳам репхонитон ай саатон сабил. Салом алейкум, чо карди, акаш кӯдади чӣ не? Кадом меози 50-та дар шаки ду дона самса хӯрдум, як чойник чой 508. Дар шаки апаи самса. Алейкум ассалом, сози, хубӣ? Иншоалло, сози, ака Иброҳим. Нигоҳ кун. Худо мана бубахша, мақсад чӣ қадар як гайдан фикр омад, яке ман буду бифаҳмам, бахшиш мепурсам. Ҳами Шони МС кия шудиш даҳаю? Никто ай Шони МС то никто. Барои мара никто. Я собака овчарка. Ҳами Шони МС кия шудиш даҳаю? Никто ай Шони МС то никто. Барои мара никто. Я собака. Ассалому алейкум, Камил Карате. Ма нигоҳ кун, хеле на. Ман мехоҳам ягон каскадӣ як ба як бизанам. Кадом меози 50-та комментария роӣ мекунад, я история бепулиш мекунам. Кадом меози Сёри Крис. Ма ҳайрон ина моираён. Тоҷик ТВ по дигар ресторани Рублёвка да дамаш гирифтеса. Ресторани Рублёвка, Рублёвка. Бародарои азиз, я намуд хунук шидай ки Одинцова, я намуд барф задеса. Ях кадом хунукиран хеле ларзам гирифтагиай. Гарени хунукай барф задеса. Ассалому алейкум. Ассалому алайкум, ака. Родною, ман ҷое дагаштестам, ту шаҳрумаки Америка мегардам. Ман хеле ҷодай шаҳрумаки Америка ту родной. Ассалому алейкум, бародарои азиз. Чӣ бай как Бародарои азиз, ҳамин кадомед ки ман бародарои ба худом ҷавоб метам, медоне ки ман як гапа бугум то Озбек. Я одам ёра, короче, чӣ мекуна? Интервю мегирем, я одам. Озбек. Я одам ози интервю мегирем. Лайк бизанен ози, я одам барои ҳамин Тоҷиддин интервю мегирем. Я минут. Озбек. Ая одам интервю мегирем. 36 нафар лайка бизанед. Хоб. Агар бардорад. Агар ҳозир бардорад, 36 нафаре. Йоу, йоу. Репи ёвони ёвони хонак. Абонент. Киштагиаҳӣ? Ин ҳам шахсияте ҳастае, ки пул кор куна, агар чизаш. Воҳ, гудок рафт, гудок рафт. Оҳ, гудок рафт. Гудок рафт. Намебардорам. Намебардорам. Салом. Намебардоранд, ҳами одамо намебардоранд. Намедонам чуа. Бардорам, ки қачон гав задеде? Балан, 4% монда. 38 нафар. Салому алайкум ҳамагон. Э, салому алайкум. Алейкум ассалом. Занг задам, як рӯз занг зад, телефонот кор накард. Ао, ҷи сози, ҳоҷи Маъруф? Нест, соз худи чӣ? Соз. Севим шуд. Э, ҳоҷи Маъруф. А, Шуроҷон. Ҳами ҷа барнома даштагем, ҳами я барнома даштагем, гуфтанд, ки ҳами ҳоҷи Маъруф аз занг бизад, дар бораи Тоҷиддин ТВ ягон чи пурс. Мурд телефоном. Била, телефон мурд. Ина дидӣ? Мурд телефон. Била, ина ин дан ин номерош ин парада боша. Ин парада боша. Олбе. Олбе. Ина ида занг бизанем, вай ҷавоб мета. О, ана ида ҳаст. Ида ҳаст. Не, ки ида намерава. 52. Э, ҳоҷи Маъруф. Гапои ҳархела назад, ту барномаро гӯш кӯ. Хоб, дар ҳамин барнома штагем, ҳамин барномада савол ба миён омада, ки ҳоҷи Маъруф аз занг бизад дар бораи Тоҷиддин ТВву ё ки бародари тоҷик, як саволӣ дар бораи ҳарди ҳамин бите. О, кия ман мешиносам. Хел Тоҷиддин ТВ мегам, ман блогери рақами якам дар Инстаграм ку. Ман як Тош ТВ ман пеш бобоҷон дар тахти мо мебурдам. Не, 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 Тоҷиддин ТВ дар Одинсова зиндагӣ мекунад ку. Била, ман дар ҷои муқаддас ӯро ҳақорат накунам, биё ҷон табдар нашуд, давомате. Як марди ман ҳамуро ягон гапи ганда дар шисм нагуфтам, ина дидам шуда, ки он ҳам беномус аст, яъне мара лезить мекунам. Ман намедонам, ман ӯро ягон апашта маъқулум, ягон хонагиёшонда маъқулум. Пас мара лезить мекунам, яке ай блогерҳои беномустарин, беобрӯтарин ҳамуа. Ирам добавить шуд. Яъне ки ту вая блогер, ту вая, яъне ту вая блогер считать намекунӣ, ту барои ту вай доғи ҷомеа. Я саг, ҳамчу я лаин, ҳамчу як паданалати бетарбие, ки Номи мардинагиша мегира, мерояд дар интернет, оча, зан, мардум. Яъне ки вай доғи ҷомеа. Доғи ҷомеа. Вай бояд дар ҷомеаи мо набоша. Вай бояд раҳгӯи то Тоҷикистон рава, каждый савол ҷавоб савол мета, каждый душмонуш. Аки вай блогер нест, ки нега вай блогер, дар решов панҷашона пуш дар. Хоб, мо даи саволмон, бародаро, ҷавоб гирифтем, ки Тоҷиддин ТВ доғи ҷомеа буда. Саволи дуюм, ҳамин саволи дуюм дар ҳам ҷои муқаддаси ана нисбати ҳамин посредник, нисбати ҳамхели ширкатҳое, ки ҳоҷиёра мебаранд, меоранд, ба гуфти худшон ширкат доранд, дар охир ҳоҷиён норозӣ меянд, чӣ мегӯй ту? Аки Шураҷон, ма иҷа инам як ҳаволи даше, видеоша ҳаст. Ма видеоша Тоҷикистон рӯй кардам. Ӯ ҳафта 20-та занаки тоҷик омад, дар аэропорт бесоҳиб монд. Ёра просто ҳукумати Тоҷикистон иҷозат намета публичный кунӣ, барое ки публичный кунем, беобрӯи тоҷик будани худмон мешавад. Зиёда 60-70 фоизаш мошенника. Инам ки билет мегира, мусфедо меран аэропорт, хали мекунем, би кадом ширкати, мега бачам фалонӣ, номша мегира, вуҷуд надора одам дар аэропорт, мусафед бесоҳибай дар аэропорт. Ман гуфтанем, ки якум очират мардим мо ба ин ҳами ширкати Ӯзбекистон наёянд. Чи аст, ки нест, наёянд. 60-70 фоиз ҷанам фиреб мекунанд. Абача ҳазор ҳазор блогера реклама мекунанд. Омади пага бира хони блогер реклама кардагӣ, ҷавоб мегӣ. Ба ҳамин ширкатҳо наям. Инҷа беҳад бесоҳибӣ бисёр. Валло, саг соҳиб дора. Ҳама ҳоҷи беқадртарин ин ҳамиҷада ҳоҷиҳои худмонавидаимами меоранд, мефурандшон, ҷигорӣ метаншон. Валло, масалан, ҷигорӣ, ҷигорӣ мечушонӣ ку, дар Москва мерафтем, меомадем, хали ҷигорӣ метаншон. Ман дорум видео, агар бигӯянд, ки дурӯғ мега, руша сиё мекунам. Просто иҷозат ман Тоҷикистон реган нафри ёро публичный накун. Валло, дар аэропорт занакҳои касали қанд аз 30-40 градус ов бесоҳиб. Ин ҳами телефонуда ҳоли ҳаст, се чор видеое, ки 20-та 30-та занак бесоҳиб аст. Ин рӯз бачаҳои кулоба дидам, ачоқ кардам, мардакҳои калон қариб гира дорад, ки гӯсфандома фурӯхт омаду ба ширкати Ӯзбекистон омада, бесоҳиб. Ин ҳамҷа. Яъне ки блогерое, ки бепул меораншон, ҳамиҷа бепул меораншон, ман медонам, ки бепул баёра меорам барои реклама. Хали беномус нашени, ахед бепул меорам гуфта, дурӯғ, рост, фиреб реклама накун. Биё бин, чизе ки ҳаст, ҳақиқата гап за, ҳақиқата реклама кун. Мардуми ғариб бечоро шон медара айкордира, ки отам очам бирава, фишру ҳарч кунад, дар ҳаққи мо дуо кунад. Иҷа меои, баъди блогера бесоҳиб меоранад бепул, баъд рӯта сиё мекунӣ, реклама маҳшара мекунӣ, мефурӣ. Ина биёя, любой душ, ман ҳам раблиша медум, ҳам пулуш медум барои рекламаш. Рӯи худора гап занам. Мисол, ман намегум аймон хали шоҳонай, ами обычный, как дига хеҳоҷӣ мегуфти гапо, ҳамун хеле но бесоҳиб намонда, алҳамдулилла, ҳоҷиёмо. Яъне ки ҳамин тавсияи ҳоҷи Маъруф ҳамин, бародаро, ки ширката бишиносе, бидоне киян, чиян, баъдан ҳаракат кунен, кор кунен. Яъне ки ҷавобгар биковен, ки шуморо ҷавоб бидиҳанд. Ина мисол нигаҳ кун, мо як ширката реклама мекунем, мо ина Бобоҷон мекунам, Исмоил Тоҷик мекунам, мисол, бо чанд кас дигар. Ҳамиё қадди ки омадем, ягон минуса дидем, шумо соҳиби ширката нақапед, Бобоҷона биқапед, мара биқапед, Исмоила биқапед, ки мо ина ба ини ту рафтем, ту ҷавоб мегӣ. Яъне ки мисол. Нигоҳ ки, Маъруф, ҳоҷи Маъруф ширкати хича дора, на бо дигари ширкати хича дора, дигари ширкати хича дора, допустим, лангари ширкати хичона доранд, ки реклама мекунанд. Нигоҳ кунед, бародаро, шумо аслан ширката нақапен, шумо одаме, ки шуморо реклама ба тафисае ки омадагиан, анавая биқапен. Анавай тура ҳамин ҷо овард, ту ҳавая дидӣ, ба хотири ҳавай ҳамира гирифтӣ, кардӣ. Ширкатҳо дар ҷа ҳаромхӯриш бисёр. Ҳамин ба як дига, ки иҷа айби мардим мо бисёра. Нигаҳ куда, 1500 сма арзон мебина. Э, шура, валлои било қасам, барои худу Мадина рафту, гуфтум, шав бестум, равзаи пайғамбар мо бидуром, як шавина 600 рубл, 700, 600, 700 риёл мега, дар наздики хонаи худо, дар наздики равзаи пайғамбар, масҷиди пайғамбар мо тоист. Охи, э бача, 8000, 7000 сомон да мега, мо омадем, охи, пар омадӣ, я условия да би иҷо омадӣ, гира накун, ӯ одама бад накун, чени пулат овардаю. Ҳамин доди 20 000 сомон мебаранд, дар даҳаи дари маҳкам зиндагӣ мекунӣ. Доди 8000 сомон меёранд, да як Яъне, яъне, э ҳоҷи Маъруф, яъне ту гуфтанӣ, ки дар хонаи Худо, зиёрате ки хонаи Худо мерай, вобаста ба маблағ тай. Чӣ қадаре маблағ? Падар, ина падарот, ина биёя, ягон кас 19 000 сомон да, ман ҷо дорум, шурат меёрумаш Москва, да кафеҳои комнатаҳои суточный ягу заказ мекунӣ, люкс. Ман 19 000 сомон да меёрум, люксай, стиральный машина автомат, ҳар як комната да душ, телевизор, кондиционер, плитаи авқоткунӣ, дег, коса, қошуқ, як гӯсфанди дига меёрумша, янга да качка, пиёз меёрум, авқоти очагӣ мекунам, мезанам. 17 000 сомон мебинӣ, шикрт мегира. Яъне ки нигоҳ кунем, бародаро, ака, ма каму беш камта адабиш мегирам. Вобастаи пултонай, пулу 10 000 шид, дуртарай, условият 60%. Пулу 20 000 шид, условият 90% дар пеши хонаи Худо. Барои ҳамун шумо, бародаро, ҳозир ҳамро, ҳозир баъди ҳамин, насиб боша, чӣ кунам, зангат мезанам, насиб боша, гап мезанем дар ин бора. И буд қатъи мо ҳоҷи Маъруф, ҳоҷи Маъруф, дига кали маъруф ҳоҷи. Дар Москва чанд градус кати шемпир дорӣ? Дар Москва, дар Москва намедонам, чанд қа хунука, бе курка гашта намешава. Курка мепӯшӣ, Маъруф, дар иҷа бе куркатаи киртача такси. Мо аввалин дараҷа худои мутаол талаб мекунем, ки ягон кас барои ҳамин болои там шикоят наша, ҳамин ту мондагӣ, ҳамин ту мондагӣ дар ҳамин хонаи Худо шикоят ношида. Представляешь, ки тура савол медиҳам, мегӯяд: «Шура, дар куҷо зиндагӣ мекунӣ?» Мегӣ: «Дар Москва». Мара савол медиҳанд: «Киҷо даи?» Мегӯм: «Маккада, Маккада». Машаллоҳ. Не, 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 ма, бародар, иншолло, ба амри Алло, ма агар бирамам, ма бирамам, бе видео мерам, бе ягон чи мерам, полный ма. Алҳамдулилла, ма хиёле мекунам, ки ҳамин дани маме, эй, ма хиёл мекунам, дар ҳамин ҳамин дани маме ҳамун шахсияте ки дар ҳамин бачаҳои кӯча мегӯянд ку, бо бачаҳои кӯча ва бачаҳои кӯча дора, хиёл мекунам, аймиллову суфию куфиё дози ростгӯам ван, правильный бачаҳоам ван. Фаҳмидӣ? Ҳамин як чира мехоҳам расон, ки бачаҳое ки кайф мекунанд, мехоҳанд ҳамин кайфшонро дур кунанд. Худат медонӣ, ки ҳамин чиз паданалат на файзат мета, на баракатат мета. Мезани майдага, зану кӯдак аидат мероя. Бародаро, ягона тавсияи ман: 14 рӯза не, валлоҳ қасам, ямоҳа ҳамиҷа биёед, ҳамиҷа мери, дар таво сарат свежий, дига ҳамун кайфа мебинӣ, дилат мешӯра. Ӯ таблетка, ӯ колу капель мерен, шумо мемонед, хунма тоза кунем, ита кунем, ута кунем, и дурӯғай. Яке ҳамиҷа мушор боше, ки иҷа мисол бародари афғон бисёранд, сусу мекунӣ, ай ҷида, ай ҷо любой чира меёбӣ. Барои ҳамон омадем, чиста покиза намоз гузар. Тамом, зинда бошӣ, бо мо буд ҳоҷи Маъруф, бывший мегӯянд ку, бывший не, ҳозира ҳоҷи Маъруф, короче. Бывший, бывший, ма бывший. Алло нигаҳбонат бошад, хоб. Салом, хона рафтӣ. Гап нест, хоб, Худо нигаҳбонат. Майли, хоб. Хоб, дидай, бародаро, ҳар киҷо, ҳар киҷо ҳар хела. Не ки ман иҷа ман ҳеҷ кара тавсия наметавонам, ба киҷо бирава, чӣ хеле бирава, кадом ширкат қатӣ бирава. Ман аслан ҳамин қадр мегӯям, ки ширкати қатӣ мерем, ки пага ҷавобгар ай тарафи, допустим, ба ин мерен, ба ӯ мерен, ба бобои лангарӣ мерен, аввал ба ҳамин шахсиятҳо алоқа бурем, ки бобои лангарӣ, ман мехоҳам ҳамин ширкате ки худат реклама мекунӣ, ба ҳамин ширкат бирам, чӣ тавсия метиҳӣ? Бобои лангарӣ мегардад, мисол, допустим, ё бобои лангариш, ё ки ҳоҷи Маъруфш, ё ки Исмоилш, ана ита мекунем, ана ута мекунем. Бародаро, як порчакша барои худтон бигирем, бимонем. Оянда уҷа рафтем, гапу хабар шид, ягон гап безеб шид. Ака, фалон рӯз ман занг задам, ту мара и гапа гуфта будӣ, и хеле хел. Барои ҳамо аслан аслан хонаи худоро бояд зиёрат бирай, на ин ки барои ман лично ман намедонам, ҳамун намекӣ видео дроӣ мекуна, дар ҳамун гирди ҳамун дуод метаҳад, дуод мекуна. Аюда ман хиёле мекунам, ки сидқан худат ҳамун намозу рӯзата бигӣ, 100 бор ай видео роӣ кардӣ, ҳамуда хубай. Барои ҳамун ҳушёр бошен дар ин маврид, ҳушёриро ай даст натен. Ҳар касе кати билет мехарӣ, самолётда билет мехарӣ, вертолётда билет мехарӣ, чӣ коре мекунӣ, аслан чӣ кори пулие ки анҷом медиҳӣ, будон хати кӣ кардесӣ, будон кида, будон дар кӣ сум гузарондесӣ, пага ҷавобгариша бидонӣ, кира биқапӣ. Тоҷики мо дилсӯзай, тоҷики мо зудбоварай, намедонад чӣ гапай, кияй. Ду бори наиҷа мебина, билети Тоҷикистон арзон, о, ана ида арзон буда, акам хеле ҳо тап мегира, ай Телеграм мегузаронаш, пага мода занг мезанам, мега: «Э, ай Телеграм мара ихе кадан, ай Телеграм мара фиреб кадан». Барои ҳамун, бародаро, касеро чизе мехарен, чӣ коре мекунед, аслан аввалин дараҷа қатиш ба видео гап занед, ҳамин видео қатӣ гап занед. Ина ман авиакасса дорум, ман авиакасса дорум, авиакасса дар видеора номери телефона мондагим. Ҳар шахсияти қатӣ ман гап мезанад, ман дар личкаи Телеграм ба видео гап мезанам. Ҳеҷ вақт звук роӣ мекунам ё ба видео гап мезанам, ман наменависам. Якум бор менависам, менависамш, дуюм бора ба видео қатӣ гап мезанам. Есть курнут? Ина, ина, нам хеле. Салом алейкум, брат, у тебя есть Black Afghan? Да, брат, есть. Миллиграмм стоит 250 рублей. Хоб, мерем, ози бо мерем. Кира бо занг бизанем, ки шумо бигӯед, интервю бигирем шом? Ки киян, чиян, чӣ хеле мегӯям? Исмоили Тоҷик. Исмоили Тоҷик. Нест номераш. Есть курнут. Иди отсюда, блядь, ты вообще, ты ебанутая, кто-то тут сидишь. Как заказать, адрес какой у тебя? У нас метро Марино, линия 10, торговый центр Мариэл. Ман маъноша бисёр дидем. Ман маъноша бисёр дидем. Ман намедонам, ки дар чӣ ҳолат манманиёша дидай, бародар. Ман қад мегӯм, ки и ҳар кадоме қатъи кадоме сару кори пулӣ мекунед, бародар, барои худтона як НЗ мегӯянд, ягон доказатай, показатай бояд дошта бошӣ, ки фалон соату фалон рӯзаш меяд, ҳар як кор ҷавобгарӣ дорад. Ман маъноша бисёр дидем. Хушба. Ман инами хидма, инами хидма. 5-6 рӯз пеш, 6 рӯз пеш тоҷики хидмон ба видео қатиш гап задам, 50 000 кидатм кард. Ҳозир насиб боша, инами як 2 рӯз пас полный видеоша мебурорам. Ӯ бадбахт дар дуруни спецприём одам дорад, дар дуруни спецприёме ки одаморо маҳкам мекунад, одам дорад, одамаш дар ҳамун спецприём ту маҳкаме меяд, мега: «Э, фалон братан ҳастай», мебурора, э хелу хел, ман инаи номероро. Ӯ просто ай дурун ту да хеле жинг ловушка мепартояд, фаҳмидӣ? Ловушка мепартояд, ту занг мезанӣ, қатъи гап мезанад, ба видео гап мезанад, ба «Э, ман хеле, ман хеле, ман ита мекунам, ман ута мекунам», пулта мегирад, блокат мекунад, тамом. Ҳозир насиб боша, иншолло, як 2 рӯз пас полный ҳама тарафа болои вайшам чӣ мешава, иншолло, гапу хабар. Хеле мошенникҳо бисёрам. Так, далее мерем. 72 нафар, аз шумо хоҳиш, бародаро, лайка бизанед, поделиться кунед. Мерем сари масъалаи кори худмон. Шахсиятҳое, ки ай магазини мо дору мехаранд, духи мехаранд, чизе мехаранд, магазини мо дар метро Марино, линияи 10, торговый центр Мариэл, тамоми намуди доруҳо, духиҳо ҳаст. Ина, ина, бародаро, ина, инаи духиҳо, инаи доруҳое, ки мебинед, ҷунун, инаи ёш М плюс, уна ва ёш ё барои ана простатит, ҳамхобагӣ, барои ана иммунитет. Инаи мазо, шахсиятҳое, ки касали буғум дард доранд, аз ҳисоби касали қанд устухоношон дард мекунад, марҳамат, чандин намуди мазҳоай, мазҳои хубай, марҳамат кунед. Барои одамое, ки касалҳои псориазмен, экзема, ана чанд намудай пӯстҳо, пӯст сафед мешавад, барои анамун шахсиятҳо, барои шахсиятҳое, ки мехоҳанд фарбеҳ шаванд, инаи поёнай, бародаро, инаҳа самюванай, редгинсай, баъд намучай барои спортсментҳо ай вош омега 3, омега 6, 7, 6, 8, 9, инаҳа, бародаро. Салом, Назир, алайкум салом. Хоб, ҳама ҷиҳат барои шахсое, ки простата дорем, бародаро, простатитен, барои шумо. Инаи барои шахсиятҳое, ки ҳамхобагишон систай, иш розӣ неста, инаи барои анам бародарои, марҳамат. Хоб, барои шахсое, ки кирм доред, кирм доред, хо калонай, хо майдай, фарқ надорад, занай, мардай, фарқ надорад, ай фирмаи Арабиан Мед, ай фирмаи Арабиан Медай беҳтарин доруай, ҳашт намуди алаф қатъи аҷоя кардагиай, тайёр кардагиай дору барои кирм. Кӯдакое кирм доранд, шахсое, ки кирм доранд, вазн намегиранд, и барои шумоа. Хоб, барои шахсое, ки рӯотонда шрамай, морщинкаям хелеай, тавсия: рӯғани қоз, рӯғани қозай, бародар. Барои апаву хоҳарое, ки вақти ҳомиладор буданшонда дар шикамошон шрам мешавад, ҳар чӣ мешавад, ворам нест мекунад, рӯғани қозай. Хоб, бо чӣ? Хай, Слим Люкс кофе турецкий. Шахсое, ки уже ами бори вазмина кашидан, усу усу вазнтон зиёд, мақсад фарбегӣ, бигем, барои одамое, ки фарбеҳанд, намефорашон, Слим Люкс кофе турецкий результат как надо результат додагиай. Ҳастай одамое, ки ҳамин результат дидан, отзыви хуб додагиай. Ана, марҳамат, барои шумо. Баъдан барои бачаҳое, ки дар ҳамин ғарибиен, хунукӣ дорем, простатит, рӯд сиёҳ гап неста, рум сиёҳай, барои простатит, ин барои ҳамон шахсиятҳое, ки простата. Нигоҳ кунем, хеле дору дар дурунш хеле капсула дорад. Барои занҳое, ки Наврӯз миллат як номое мемонад, ту зеби эфир надорӣ, ту бояд даф шавӣ инҷа. Ту на 24 соат, ту ку бояд гап назанӣ, ман туро ручката гунг мегирам. Хоб, кадом шахсиятҳое дар ки чӣ доруе дар кор боша, марҳамат, бародаро, мо дар ин ҳамиҷа ҳамин доруҳо фоида менанд, аниқ сертификат доранд? О, на, бародарҷон, иҷа ина сертификатҳои ҳамин доруҳомонай. Ина дидеси, ина дар пушти ман. Якамаш. Дуюмаш, торговый центр бесоҳиб нестай. Торговый центр, торговый центрда ҳар як доруе меёрӣ, сертификат чавал меписам, баъд дорута аз складчон, то есть склад доранд дар ҳамон параи торговый центр. Ҳар доруе ки ту меёрӣ, сертификат, накладной, покладное нишон медиҳӣ, ба мегузаронӣ. Барои ҳамун нашуд ин чизош, ягон не переживай. Хоб, барои бародарое ки ҳамхобагитон сустай, ҳамхобагӣ сустай, яъне ки ҳамхобагӣ сустай, ови манира процентиш камай, хо занай, хо мардай, фарқ надорад. Барои шахсое ки, нигоҳ кунед, бародаро, рак, аутизм, ана ДЦП, инам хеле касалоанд. Барои шахсое ки бесплодный, мардакое ки бесплодностянд, яъне ки ё зана, ё марда, фарқ надорад, барои шумо варам умра беҳтарин доруай, гарани доруи хубай. Ҳами ма ҳамиҷада, ҳами ҷое ки кор мекунем, як духтаракай, духтар нест, занаки калонай, бигем, занаки синни солуш таи 35 дай, дар сараш чӣ дорад? Дар сараш рак, опухоль мозг, опухоль мозг дорад. Айму айнами чиз истифода мебарад. Мо специально бо ами чиз ҳаваи одама додем, гуфтем, ку омад, хай, вай пул мета мехара, ай мо қарздор нест, допустим, ки ай пеши худаш дурӯғ бига. Мо гуфтем, хай, ҳамин дору чӣ хела? Гуфт, ман ин дорура, гуфт, мақсад, 6 моҳ пеш хӯрда будам, ду банкаша хӯрдам, фаромӯшхотир будам бисёртар. Ами мақсад, ӯ одамое ки ҳамхеле опухоль мозг доштиянд ва ё ҳамавақт димоғшонда бӯи хун буда, фаҳмидӣ? Бӯи хун, ҳамин хун, хунае ку, бӯи хун, тақшон бӯи хун мекарда, ҳамин умуман ҳамин нафас мекашида, бӯи хун. Баъд, мақсад, саволш кардем, ки чӣ хел шид, чӣ гап шид. Гуфт, ки ҳозир данный момент ина бояд тара хӯрдесам, гуфт, мумкин, шояд айби унао доруон боша, чота, гуфт, ҳамин камкам фаромӯшхотир шудам. Яъне ки действия дорад ин чиз 100%. Одами живой результатша дар пешмон гуфт, мо дидем ҳамин чиза. Баъдан шахсиятҳое ки мегӯянд, ака, ҳамин дору да гарантия метӣ, бародар, нигоҳ, гарантия, гарантия Аллоҳ бутад, аз ҷониби Аллоҳ ай гарантия. Ҳар як дору, ҳар як ин ҳамин дору, ҳар якта ё сабаб мешаванд. Ҳар як пашти ҳамаш гиёҳӣ, бале, ҳамиш безеб. Хоб, ана дальше мерем. Ман намедонам. Почти ҳамаи доруҳо ҳамаш гиёҳиянд. Бале, гиёҳиянд, рост мегӯӣ. Сайн байна из Бурятия. И бля, э чӯве қавдам хеле одамо англисиву форсиву дигар миллатҳо иҷа дуро месанад, чӣ хеле шидеса? Хоб. Бародаро, хеле ши дар эфирем. Алло нигаҳбонтон бошад, паноҳи Худода бошен. Кадомеда ки дорувои мо дар корай, ин ҳами ҷада закрепить кардагиай ё ки болотар бирен, ин ҳами меҳрубон навистагиай. Кадомеда наметавон. А кадоме ки намефаҳма, ина ба даҳанам мегӯм: 98 926 856 14 15. Инамин кадом вақте ки чӣ чизое ки дар кор боша, марҳамат, бинависен. Мо ҳамавақт дар алоқаем, ҳамавақт. Шахсое ки ай Телеграм дар айноми мо гап мезананд, мо во нестем, мо ба видео гап мезанем, дар ягонташ фанд нахӯрен. Брат, барои желудка, барои желудка дорем, бародарҷон, барои желудка чанд намудай. Желудкара худаш ё ки поджелудочный железа. Нигоҳ ки, бародар, тра иҷад дар мекуна ё ки о ина иҷад таи қарға. Нигоҳ кунем, бародаро, ки шумо ҳеҷ вақт перепутать накунед, ки желудка дар инаи мобайни қафас сина. Желудка дар иҷа нестай. Желудка иститарай. Тра агар иҷад дар куна, и поджелудочный железа. Ва алайкум ассалом. Фаҳмидӣ? Ҳозир ман меом барои желудкара. Магазин лангари ҳамиҷа, ҳуван ҳамиҷа. Ва алайкум. Поставляет. Чем производитель? Это Дагестане делают. А, Дагестан. Да. И мы там тоже покупали. Как мне Это те и тот, это они есть. Там делают, вот это они с Дагестана сюда привезли. Да, я ж. Мы там тоже покупали. Хорошая вещь, вот для желудка, для язвы, для я взяла. 1400. Что я Вы для желудок это, Да. или поджелудочный Для желудка, для улучшения пищеварения от язвы и гастрита. Хороший был. Да. Ну, сейчас я даже с ней вижу. Закончится? А желудки сейчас закончится у меня, по-моему, и еще это капсула есть. А, нет, Капсула есть. Вот. капсула, конечно, было бы легче, но, наверное, а, что такое есть? Это чье производство? Это тоже они, ну, почти это одинаковые, но просто бренд другой. Нет, ну разные производители, но с Дагестана. Два разных производителя. Не, а это Или один? Один. А, сумма один? Да. Просто они для жизни сделали два названия. Вот смотри, здесь крупный помол, а я вижу здесь мелкий. А, я тут пока вот этот ужасный рецепт допью. Очень вкусно. 5000? Нет. А, это? Давай. Так это вы хозяин, да, здесь? Давно вы уже здесь стоите, я думала, вы закроетесь. Что-то вы держитесь. Машалла. Машалла. Да. Потому что у нас большинство продажи с интернет. А, да? Да. Здесь проходимость не такая уж. Да. Тоже здесь не знаю, куда. Да, да, я захотела. Вот. А варан умра сколько стоит? Варан умра 5000. А да, у вас откуда? Китай. Я не знаю, что Китай. Ну, это не здесь производится, Нет. китайцы? Моя хозяйка вообще, не хозяйка, а где товар берут. Она мне постоянно вот это вот подала. Ну, хорошая. Ну, хороший. Да, я тоже. Хорошая мыло. Хорошая. Основные это берут те люди, которые у них это есть. Псориаз есть. Да? Экзема есть, да. А вот эти бусинки почем у нас? Женские? 2500. А вот цена. Да. У вас цены, конечно, дорогие. Ну, а аренда? А? Аренда. Ну да. Ну, да. Ну, это первый факт, аренда. Второй факт, они все продаются в Вайлдберрисе, ну хорошо, но там не факт то, что они вот оригиналы везут, которые сертификат есть, Ну, нету. ладно, если товар никто подделывать не будет. Чего? Вот товар подделывать не будут? Конечно, Такой будут. именно нет, специфический же товар. Да, необычный просто. Необычный, не такого пользуются спросом, как и другие. Обычно дело в том, что хорошо идет, просто подделаться. Конечно, вот, вот это три плюс, вот три плюса делают, эпидемии пасты делают, М плюсы делают. А вот этот Макнуну не могут делать. Биохерсу не могут делать. Ну, как не могут делать? Я продавала его, помню, подделки даже бывали там. Не, то есть мы не покупаем А, его. я поняла. Я сама магазин держала сейчас совсем. Я тоже привозила с Египта такие вещи, не знаю, туда привозила. А вот этот кофе и пила я тоже. Мне хорошее осталось от него впечатление. Вот варан умру тоже поделают, кстати. Подделают? Поделают. Брат, барои зинда ҷудоӣ, барои зинда ҷудоӣ че, брат? Барои желудка, барои желудка дорем, барои зинда ҷудоиша нафаҳмидам. Любой чира мехӯрӣ, баъди хӯрдан дард мекунад, сабабаш чӣ боша? Сабабаш поджелудочный железа та бра бибин. Не только желудка мешава, желудка кому как. Желудка не только ягон причина дар дурун бошад, ки дард кунад. Желудка ай стресс ҳам мешава, переживать ҳам мешава, дард карданаш ҳар хел мешава. Барои ҳамун я фаҳмидан дар кор. Ира фаҳмидан дар кор, баъд тавсия додан дар кор. Так что инаме хел, бародар. На Рутьюб есть что посмотреть всей семьей. Любимые шоу, сериалы и видео от блогеров. Оформите подписку. Так что инаме хел. Гастрит шидагӣ буд. Гастрит не, шефи банка, шефи банка чӣ хеле шефи банка мешавад, раҳмат. Ма ҳамин як дору буд, ҳаст то ҳозира дамо. Ина, то есть банкакишай. Ина хеле банкакиё ҳай. Ина хеле банкале. Инаи нигоҳ ку, жилчагон и барои зардаҷӯш мешаванд ку одамои, барои ҳамвой. Як кам тарак мехӯри, зардаҷӯш меша, ягон чизи нито мехӯри, зардаҷӯш меша, барои ҳамвои иш. Амира бо барои ҳастай, барои желудка ҳастай, барои поджелудочный ҳастай. На ҳамин пеш минамиҷа се занакҳои Доғистон гузаштан, аввало мегӯянд, иша хӯрдем, уша хӯрдем, иш фоида кард, уш фоида кард, мегӯянд, ҳамин хеле, короче. Фаҳмидӣ? Як ҷо студентовчик. Падар да, падар налати да. Э, салом алейкум. Алейкум салом, сози хуби, ака? Меша, сози бобои Шӯҳрат, саломатӣ хубай? Мешава, ака, худат соз, саломатиёт хубай? Шукронаи Парвардигор. Ҳамин доруҳоро мо ай Тоҷикистон ай ҷо да мақсад гирифта метавонем? Нест ай Тоҷикистон ягон филиалтон нест? Мо Тоҷикистон доставка мекунем. Доставка фақат. О. Хайр, ма оли видео табинем, якда дору дар корай. Мақсад ки доставка то Кулоба дорем? Мо то Душанбера дорем, баъд мо то Душанбера дорем, баъд уҷа да ҳамун бачаҳое ки да ҳамунҷа кор мекунанд, вохчон қачон гап мезанем, мегиранд, мебаранд, таксиё да метаҳанд, мебаранд, роя мекунанд, яъне. Ҳозир ма якда дору чиз мекунам. Ин ҳамин Партема шумо. Сбербанк ҳамеша Тоҷикистон ҳам меомем, проблема нест. Ин ҳамин номерои на, ин ҳамиҷа да номерои 14, 15 номерои магазин ай. Арбои лангари ая? О, ҳамин магазин ай. Шӯрат кайму сар мечаспонем. Намечаспонам. О, акаҷон, любой дора куб ё дошта бошем, иншолло ҳаракат мекунем ки кор табо. Не, номрои WhatsApp ая? А? Номрои WhatsApp ая 14 15? Ова, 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 ова. Хама скриншот мекунем, патун шура. Гап нест, ака. Ало нигаҳ, ало нигаҳ дорам. Гап нест, брат. Э, Шура, бобои Шура, бобои Шура. Ҳаму Рамазони, ҳаму Рамазони холӣ қоя кунша нақабди ки бояд чи қиморбози дигар реклама мекуна ку? Кира реклама дора бо? Он ҳаму бародарона ку мега, занг бизанам, ҳами бозии ҳамиё дуруст ё нодуруст? Ӯ падара, падаран, ҳам қориёе ки совет чӣ метан, ҳам қориёе ки манманӣ мекунанд, мо олиме меган, як чи дар Германия Абдулвоситай, Павдулвоситай номуш, як тадгашина яр сирхака, он аво бояд ура бираванд, сайраша бигиранд. Ӯ шогирдои ҳамо ай, шогирдои ман не, фаҳмидӣ? Тарбиякунандаи ӯ анамвоан, анамво бираванд, ура сайраша бигиранд. Мебуроянд, мардума фатво метаҳанд, мебуроянд, мардума насиҳат мекунанд. Мебинишон дар сайти як қиморбоз ҳичтиян қати ӯ чахчах карда. Э, ман ҳами шумо ворям, хеле миллову суфиву олимое ки ҳамин насиҳат мекунед ку, сагагимтон, шумо гапотон ку ба ҳамун чор бачаи бесаводе ки шуморо гӯш мекунанд, ба ҳамвор мерасад. Мебурӯен, насиҳат мекунед, мебурӯен. Валло, қасам ку, дурӯғ мегӯен. Ман ҳамин ҳозира замонда, ҳамин ҳозира замонда ку, ҳозира замонда ҳамин бачаи носкаши, бачаи ҳамин кӯча мегӯянд ку, бо бачаи кӯча, бо ба кӯча дора, хеле беномусош на, не, ҳамин ҳозира муллода хубанд, мегӯянд: «Но бенав сағирара сумша нахӯрем, биё ки бесну ав сағирара ман тавсия натум, ав мошенник да нараванд», метарсанд. Ай худо, ҳозира қорию муллоҳо ку дурӯғгӯен. Ина ман яктишина дурӯғгӯи шуморо по факту мегӯм. Мебурӯен, худозадаи оқи падари лаънаткардаи ҳамин Холиқов я шайтона, я оқи падари даюсай. Мебурӯен, медонен, қатъи қиморбозо ҳамкорӣ дора, ай қиморбозо сум мехӯра, сум мегира. Паданалата насиҳатш намекунен, оқи падара намекунен, насиҳат намекунен. Бо мешинен, вай шумо да савол метад, тоба кан худо, ба кадом обрӯтон мешинен, шумо тавсия метен мардумда? Баъд ҳамин шогирдое ки тарбия кардем, шумо аввал ҳамиёра раҳ дароз кунед, баъд бибурен мардума гап занед. Мара шинохтӣ, не, я нашинохт? Тоба кан худо. Конечно, замони фасодира ин ҳами хичона тарбиягари ислом мегиранд, хичона ай ислом гап мезананд, ҳами фасодиву ҷазоира ҳамиё овардесиян. Ин ҳами яхел қорию мулло беимонанд ку, анаваё овардесиян. Ин ҳами оқи падари Рамазонот мебуранд. Мебурояд, бо ҳадис нақл мекунад. О, сука, ту ҳадиса бидонӣ, худоро бидонӣ, худованд чиро ҳаром гуфта, чиро ҳалол гуфта ку. Ва пидарази бомж ку, фарзанд та намебарӣ, уқа фарзандои хушрӯта ку, нони ҳаром битӣ, ҳаром хӯри ту. Инами ман инами нагла нимиҷаша бо хушрӯ бибирен, амо оқи парда да бирасонем, ки я сукаи ту, я беномуси ту. То кая ҳаққи мардум мехӯрӣ? То кая и ба мардуми бачаҳои худмонам ку, и бачаҳои худмонам ку сода шидагианд. Акай Рамазон, фалонида че хардем, надодаммо. Ман дигар намекунам ина. Ман барои чӣ дигар ман роли бисёре мегӯ, бисёри бачаҳо мегӯянд, ки этай қиморбозо ридӣ ту. Не, ман наридам, ман қиморбозо наридам. Ман истодум, фикр кардам, ки ҳамун қиморбоз тура маҷбурут накардай бира бигия билеча. Ҳамун қиморбоз тура нагуфта и ҳалола, и бозӣ ки исусу. Ҳамун қиморбоз тура нагла гуфтеса, ҳамин бозӣ ҳаромай, ин рискай, мекунӣ бикун, намекунӣ ман тура маҷбурут намекунам. Бародаро, ман шуморо мегӯм, шахсиятое ки рафтем, бозӣ кем, билет харидем, бой додем, дар блогеро набурӯен охӣ, набурӯен. Чӣ да мебурӯен? Набурӯен, чӣ дар корай? Ту худат рафтӣ, худат рафтӣ, ба хоҳиши худат бозӣ кардӣ, фаҳмидӣ? Ба хоҳиши ман не. Собирҷон, шӯрат один один мезанӣ, не, я бародар? Чӣ да бизанам? Намезанам. Не, намегирифтиш, мемондиш, меистод охи. Монуам масадай охи, мезана, намезана. Ман намезанам гуфтум охи. Ку чӣ мегӯ бо? Димбора баъди ответи ман мумкин ҳақорат мекард. Шояд ҳақорат мекард. Просто валлои қасам. Намо одамое ки шумо таъриф мекунед, намо одамое ки шумо таърифшон мекунед, намо одамое ки бачаи хуб мегиранд, чонаку мебинанд, мебиненшон. Нияташ онам Федяи кидар, Федяи Педяи гитаристай ку Федя. Ними қиморбозо дар таи дасти аваянд, қатъи авай ҷуранд. Вай агар дар фикри миллат боша, агар дар фикри бародарои ғариб боша, вай дар фикри ғамхори ин миллат боша ку, ҳамун курукша ку, гирду ваноша мега: «Э бача, ҳамин шумо бародарои маро фиреб кесен, шумо бародарои худмонро фиреб кесен, шумо ягон бегонаро фиреб накесен, шумо ягон дигар миллатро фиреб накесен, шумо ҳамин бародарои худмонро фиреб кесен, накунен, ай худо битарсен». Намега, пули ҳароми воқати мерава ресторан ба ресторан, кайфу гузор, хурду хӯрок қати мегарда. Ҳамун Федяе ки шумо мегӯед, фаҳмидӣ? Ина дур намерем. 99 фоизи анами блогерое ки ҳастанд, меброянд, Тоҷикистон ба пеш мегану хучона якби ватандӯст мегиранд, якби барои ватан 11-та шеъра рӯбарӯ мехонанд, рӯи очашона сиёҳ мекунанд, рӯи очашона сиёҳ мекунанд. Именно ҳамон блогерое ки хучона блогер мегану байрақ ҳозир кунтешам мебинӣ, байрақа гирифтай, Тоҷикистон ба пеш гуфта, мошенник, ҳаромхӯр, долбоёб, ебанутый, касалӣ, туберкулёз, оқсил шидагӣ, ҳама ба мара Тоҷикистон ба пеш байрақ бардор. Байрақа я одаме мебардорад, ки нанг дора, номус дора, зарараш барои ҳамватанаш намерасад, хиёнат ба ҳамватанаш намекунад, фаҳмидӣ? Ҳамватанша дастгирӣ мекунад дар беморӣ, дар касалӣ, дар мурда, дар зиндаи бародараш ҳамватанаш ростай. Анавая ман патриот мегӯм, анавая ватандӯст мегӯм, фаҳмидӣ? Ӯе ки чор музика бироварди, кунтеҳо рақс мекунанд, ту барои ман ягон хел патриот нестӣ, ягон хел ватандорам нестӣ, ватандӯстам нестӣ. Так что, мардум, пул дар кисаи шумо ҳай, шумоен раҳнамои пул. Ё дар раи ҳалол бар бизанеш, ё дар раи ҳаром бар бизанеш. Тамом, инам гап. Пул пули шумо ҳай. Ман хиёле мекунам, ки агар чем я Опеле, ки дар Тоҷикистон 25-30 ҳазор сомон места, бихара, бира айма ҳаромхӯрои қиморбозо як Кемри биза, нигоҳ кӯ, байни ӯро нигоҳ кӯ. Аллоҳ ай ҳаракати додагит, ай меҳнати ҳалолат чӣ хел тура баракат метаву, ҳамун Кемри бо дарди сарат мешава, ягон проблемат мекунад, ё дар мегира, ё месӯза, ё мезана. Два вариант, тамом. Барои ҳамун ман хиёле мекунам, бародаро, 10 ҳазорида ки билет мегирен, 5 ҳазорша хонатонро мекунен. Як бор ҳамин корро бикӯ, шербача, барои худат мефаҳмӣ. 5 ҳазорша хонаи худтонро ки, 5 ҳазор дигаш ҳамин занг биза, бугӯ: «Очаҷон ё отаҷон, ҳамин кадом ҳамсоямон дастёр надора, нони хӯрданӣ надора?» Мегӯяд фалон. Як бор, оча, ҳамун картаи ҳамонро бигӣ, 5 ҳазорро да ӯ парто, як қопча орд бихара, 5 литр руған бихара, якмоҳа хӯрокша бихара ку, бародар, ҳар як сари дастархонда дар як рӯз се бор мешинад, дар ҳаққат дуо мекунад. Як моҳ, як моҳа биза, чанд қадар мешавад дар як моҳ? Дар як моҳ, дар як рӯз се бор, дар 10 рӯз 90. Ҳамин хел астай, 30, 90. Има оти доша гуфтесам, 100 бор, 300 бор мешавад. Дар як рӯз дар ҳаққат дуо мекунад. Ҳамун 5000-е ки ту дар ҳамун ҷа додӣ, мумкин, бародар, Аллоҳ як ҷое ки биёрад, ки 50 000, 500 000, 5 миллион ай ҳаво Худованд ягон хел кори ҳалолат метаҳад. Ай қиморбозӣ ягон фоида нестай. Чӣ насибу касофатӣ, ки болои мардуми тоҷик омесай. Инами миллат, инами миллате, ки дар ватан шудем, ҳурмати иззат надорем, ай бебаракатиян анвой. Тамом. Ай рӯзе ки ҳамин қиморро бировардан, ай рӯзе ки ҳам хеле ҳаромхӯриро бировардан, ҳар рӯз тоҷикам бечора мурдааш зиёд шидесай. Худованд бебаракатиро овардай болои сари муҳоҷир, рӯзи дроз азобай. Барои чӣ? Ҳамаи ҳамин барои чиай? Ҳамаи ҳамин барои чиай? Суммо ҳамин пули меҳнати ҳалотна дар ҳаром расход мекунед. Дар ҳаром. Ман як бачае ҳастам, ки, бародарум, ман ягон мулло нестам, суфӣ нестам. Ман, ба Худо қасам, ай ислом ҳамин медонам панҷ сура ё шаш сура медонам, панҷ вақт намоз мехонам, медонам. Панҷ вақт намоза. Дигар намедонам, но ба логикаи дунявӣ ҳамин ай даҳани и одам, ай даҳани и олим, ай даҳани ӯ олимое, ки ман ӯро олим барои худ медонам, ки ҳақиқатан дар дуруст қайд мекунанд. Оно як Бохтарӣ, Ҳоҷи Мирзо, эшон Нурдинҷон, шахсое, ки пеш буданд, ӯ одамо гапшон вазн дошт, ӯ одамо гапшон маъне дошт. Ака, ман ҳар якташа нагирам, ҳамин панҷ шаш каса ман медонам, ки дар ҳақиқатан беҳтарин суханҳо мекунанд оиди ҳаққу ноҳақ, дар оиди ҳалолу ҳаром. Дига инаи бинаи навбуромагиёра ку, ҳами пула битеш ку, ҳамо ҳалолу ҳарому ҳарома ку ҳалол мега. Инам чи хеле ки ҳами инами оқи падари Рамазон гуфт, видеоша, тавба кардам, Худо, голосша, видеоша дорум, инами қимора ҳалол мега. Миро мега, ман ёфтагим раша ҳалолай. Наъузубиллоҳ, астағфируллоҳ. Ман ба ҳами бесаводим барои худам ҳаром медонам. Барои худам. Рақс, шӯхӣ, ман ҳеҷ чизо отказ намекунам, ман любое время мекунам. Ягон ҷо ягон шӯхӣ сусу мекунам. Но ман мулло нестам, но барои худам западло медонам пули ҳаром қатъи гаштану хӯрдана. Фаҳмидӣ? Барои ҳамун, бародаро, беҳуда пулотонро назанед дар ин ҳамин одамо. Эй! Ман ҳамин логично истодум, пули яча ҳисоб кардам, чизе ки ҳаваи мондагиаст, задам, буровардам, мегӯянд ҳамин қабиле дорум, половинаи суми ҳамун мешавад, половинаи суми ҳамун чизҳои ҳавай мешавад. Половинаш, ними, 50%-аш. Тогда в чём выгода его, ки ҳамин мекунам ин корро? Не, значит, дурӯғай, ҳаромай. Ай а то я, ай а то яе, ки дуруни ҳамин ютуб да бозингарое, ки бозӣ мекунанд, куллан ҳамаш ҳароманд. Ранги Рамазон бори ман намегӯм, ки ҳо фалонира дидам, хай, ягон жалоб наёфтум, ягон чи наёфтум. Соз бозӣ мекардай, мошенник набудай, оқи падар мебурои, аз суханҳои Аллоҳ гап мезанӣ. Чӣ хел ту як чиза мебурои, бо мегӯӣ наёфтум, ягон ҷои зазорша наёфтум, ягон чиза наёфтум, хай, мошенник набуда. Яъне ки мошенник набуда, яъне бирем бикунед. Значит, ҳамин девонагарии мо хуб да, ҳамин шумо вори муллои беномус дар ҳамин дуруни ютуб. Хоб? Рӯиш ку. Шояд ҳамин видеои ҳамин эфире, ки мо шитагӣ гап зесем, ҳамин отрывкоша, кусок кусокоша бибирам, бо дар ҳар ҷо бимонанд, хелеам мешавад. Ай гапам отказ намекунам, дар ин гапам местам, ҷавоб мегӯм. Ай А то Я ҳамаи бозии қиморбозо ҳаромай. Ҳамаш. Ҳамаш. Ай майра ай нигоҳи ислом ба шунавидагим, ай калонои ба маърифату ба ақл, ки ҳаромай. Хидмам ақлан мегӯм, ҳаромай. Хоб, норвот дорувота номбар, ме як қиёмат дору дорум, бародар, ме як қиёмат дору дорум. Вале ҳам доруфурӯшӣ манам агар бигӯен ҳаромай, ҳамеам ҳаромай ё ҳалол? Хоб, бародаро, инаҳа, ина доруҳои ма: мужская сила, и барои одамое ки мемезанд бисёр, барои вай, и барои занакҳое ки бесплодный янд, барои вай, и барои кишечник, и барои кирм, и барои сихра, и барои кирма, и барои ина, и барои Рамазона. Рамазон Холиқов бояд айнами бихӯра, ақлаш кор да бидурад, ки риш мондагиай. Паат 2 рӯз амри маъруф мекунӣ, 2 рӯз ҳадис нақл мекунӣ, семрӯзагӣ паат мебурой, чӣ реклама мекунӣ? Э, номуш чия? Қимор реклама мекунӣ. Айнами бояд ту бихӯри, беақл. Айнаиш баъди вай хурди шидӣ, бояд айнаи бихӯрӣ, баъд ки ҳами зрение чишмат ҳуй шава, бидонӣ ки ҳаром чия, ҳалол чия. Инаи барои иммунитети, барои почки, инаи барои шахсиҳое ки тез тез грипп мешаванд. Хуб, барои шахсҳое ки ҳамхобагитон сустай, простатит дорен, хунукӣ дорен, инаи М плюсай, бародаро, маҷнунай, инаи маҷнунай, и биохерсай барои простатит, хунукӣ. На, бародаро, хоб, барои шахсиятҳое ки мӯи сартон бисёртар мереза, биотин, биотин, ана 110 капсула 5000, биотин 5000 чай, беҳтарин доруи истеҳсоли Турсия. Ина нигоҳ кунед. Хоб, кадом шахсиятҳое ки дар дору дар кор мешаванд, ин рақамҳои мо ҳай, ин рақамҳо барои заказ кардани дору, барои заказ кардани ҳама тарафа доруҳо метавонед дар мо занг бизанед, метавонед бинависед. Хароб бошӣ, фарбет мекунем, фарбет бошӣ, хароб мекунем. Зрение, чашм гуфтия, ин информатсияша те чоне, бародар, информатсият мекунам, гап нест. Барои зрение чишм нигоҳ кунед, барои зрение чишм, бародарҷон, ай фирмаи Арабиан Медиа ҳай, ай фирмаи Арабиан Медиа, ай фирмаи Арабиан Медиа. Барои нигоҳ кун, бародар, ин ай фирмаи Арабиан Медиа ай, фаҳмидӣ? Барои глазное заболевание, снижение острый зрения, яъне ки вақте кам мешавад зрения, и барои нигоҳ, барои воспаление, барои пардаи чишм руған мегирад, ки руғана ов мекарда, бародарҷон. Любому возраст, барои любой возраст будай, бародарҷон. Ина Арабиан Мед ай 11 намуд алаф тайёр шудагиай. Ана хай, ман ҳозир ёра состав ша бугум, шумо мефаҳмед, намефаҳмед, ман намедонам. Асал, решаи аира, решаи перья, лист грецкий орех, трава крапивы, чёрный лист, шелковица трава, мелисс трава, пустыни. Плоди шиповник, решаи шиповник бо для снятия воспаления. Барои ҳамун, бародаро, 100% натуральный буда. Марҳамат, кадомида чӣ намудиш дар кор мешавад, ватсап да бинависем. Бо мақсад маълумотоша метавонем ки тоҷикӣ бинависем, равон кунем. Ҳар намуд тарзи истифодабариш, тарзи истифодабариш, бародарҷон, дар як рӯз се қошуқча, яъне ки чайный ложечка ку. О, дар як рӯз се ложка, янам хеле майдаак, ним соат пешаи хӯрок, яъне ки ним соат пешаи хӯрок хӯрдан. Ним соат пешаи хӯрока, бародар. Ним соат пешаи хӯрок. Ина, чӣ кунем, хароб шавем? Шамигул Малаева, чӣ кунем, ки хароб шавем? Чанд килоӣ? Вазнтон чанд килоа? Адресотон куҷода? Адресҳои мо: метро Маринода, торговый центр Мариел, линияи 10. Дар метро линияи 10 ҳисоб мешавад. Апа Шамигул, чанд килои? Баъд 72 кило. Хоб, ана, 72 кило, беҳтарин. Хоб, касали қанд, касали қанд, касали дил, касали, ана, касали дил, астма, ягон чизоро дорӣ, аймё? Масалан, касали дил, касали қанд, касали астма. Не, ман ягон намуд касал надорам, алҳамдулилло. Тамом, надошта бошӣ, надошта бошӣ, барои худат ду намуд пешниҳод мекунем. Озӣ меорамад, нишонат метавонам. Барои худат ин ай намудаш кофе. Кофе производство аш Турсия ҳай, производство и Турсия ҳай. Ана, дар дунаш 30 дона дора. Дар як рӯз якта мехӯрӣ, дар як рӯз якта мехӯрӣ. То есть кай мехӯрӣ? Саҳар мехезӣ, ягон чизак перекусить мекунӣ, ки ягон гушнаи бад мумкин нестай. Баъд чӣ мекунӣ? Дар як рӯз якташа мехӯрӣ. Баъдан агар ихе ки набошад, баъд айнае мехӯрӣ. Слим эксчаи, иам турецкий ай, мақсад турецкий ай. Дар як сутка як дорум бояд бихӯрӣ, то есть дар як сутка як бор мехӯрӣ. Аи аишам дар як сутка як бор мехӯрӣ. Агар интерес набоша, марҳамат, ина рақамҳое ки поёнда менависем, мо шумода равон мекунем. Доставка дорем, смотря куҷо. Хоб, соатам 8 чидесай. Боқӣ Алло ҳаматан нигаҳбон бошад, дар паноҳи Худо бошен. Ҳамиҷо даем, дар магазинем. Гирёна мекуна хароб. Нархи чанд сумай? Нархи кофе ба доставка ш 4000, нархи таблетка ш 4500 ба доставка ш. Мо дар ватсапҳо монем, кае ки хоҳем, занг бизанед. Дар телеграмам дорем. Ҳамин номеро Телеграм дора, история ҳамида бидурем, бисёртар тамошо кунен. Шумо да чӣ дар кора, мо история мекунем ҳамёра. Алло, ҳаматан нигаҳбон боша, боқӣ дар паноҳи Худо бошем. Бозам мегӯм, қимор бозӣ накунем, билет нахарен, ҳечка рай роста бошем. Алло нигаҳбонтон.